салом ба ҳама дӯстон, боз як видеоролики даҳшатноки дигар баҳри шумо. То охир тамошо кунед, агар натарсед. як ҷавон дар Португалия дар як ҷойи кӯҳна сайру гашт мекард ва чизе дар назараш метофт, онро ба навор мегирифт ва ӯ ҳис мекунад, ки аз болои девор касе ба ӯ санг мезанад ва ӯ камераашро гирифта ба он тараф мекунад. ва шумо худатон бо диққат нигоҳ кунед, ки ба камераи ӯ чӣ меафтад. ин ё гоблинг аст ё ин ки толлинг. ва ин шахс мехост, ки инро дубора ба навор гирад, лек ӯ дигар наметавонад. шумо фақат ба як савол ҷавоб диҳед: ин гоблинг буд ё ин ки толлинг. фикроятонро ҳатман дар комментария нависед. шумо ба ин ролик аҳамият диҳед, ки дар камера чӣ афтодааст. ба гуфти автори ин ролик, гӯё ки ин шахс ин чизи даҳшатнокро муддати зиёд аст, ки мекобад. як бори дигар бо диққат тамошо кунед ва хуб аҳамият диҳед ва мебинед, ки чароғак ба ӯ зада истодааст ва дар вақти пайдо шудани ӯ дар тамоми шаҳр қувваи барқ хомӯш шуда буд ва то ҳол ҳеҷ кас намедонад, ки ӯ чӣ буд. лек чӣ хеле ки мо дида истодаем, ӯ шох дошт ва то ҳол ҳеҷ кас дар бораи ин чиз маълумот надорад. агар шумо дошта бошед, ҳатман дар комментария нависед. ин роликро соҳибхона дар хонааш дар нисфи шабӣ ба навор гирифт. ӯ худаш мегӯяд, ки вақте ман дар хона танҳо будам, гӯё ба хона касе медаромад ва камераи худро гирифта ба даруни ванна медарояд ва дар он ҷо як чизи хелоам аҷоибро мебинад ва хелоам метарсад ва аз он ҷо гурехта полисҳоро ҷеғ мезанад. ва баъд аз тамошо кардани ин ролик, одамон дар комментария фикрҳои худашонро менавиштанд. якеашон мегуфт: ин полтургейтс аст ва дигараш мегуфт: ин толлинг аст. ва фикри шумо ин чӣ аст? фикрҳои шумо оиди ин дар комментария. як чизи ғайриоддӣ ин шахсро то ба дараҷае ба ҳайрат овард, ки ӯ камераи худро гирифта инро ба навор гирифт. ва дӯстон, бинед, ки ин чиз ба ягон мавҷудоти зинда монандӣ надорад ва то ҳол ҳеҷ кас намедонад, ки ӯ дар ҳақиқат чӣ аст. ва дар бораи ин ман ягон маълумот пайдо накардам. тобистони соли 2017 як гурӯҳ ҷавонон дар ҷангал мегаштанд ва корҳои худашонро ба навор мегирифтанд. ва бинед, ки ба онҳо чӣ рух дод. ба фикрам онҳо чизеро дидаанд, ки ин чиз ба наворбардор ҳуҷум кард.
ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.